Оё барои домулло доштани телефони дастӣ ва мошини хориҷӣ дуруст аст? Кадом бародаре албатта ҳамун телефони моро дидааст, ҳамин савола кардааст, ки барои домулло телефони дастиву хай мошини хориҷиш ку нест, мошини хориҷӣ доштан дуруст аст ё на? Пайғамбари Худо мегӯяд: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احسنوا لباسكم و اصلحوا رحالكم. Пайғамбари Худо мегӯяд: агар дар шумо шароити нав кардани либос бошад, либосҳотонро нав кунед. Агар дар шумо шароити нав кардани чизҳои савора бошад, чизҳои саворатонро рангобаранг кунед. Ин ҳадис пайғамбари Худост. Аз ин хотир маънои ӯро надорад, ки вақте ки одам мулло шуд, бояд ки аз тамоми ин телефону мошину либоси зебо маҳрум бошад. Не, балки ин ом, ин хос барои ҳамаи мову шумост, ки кадоми мову шумо агар зарраи шароити либоси нав кардан дорем ё мисол харидани ягон савора дошта бошем, бояд ки савораи навам харем, либоси навам бипӯшем. Ино ягон ҷои айб, ҷои гуноҳш нест. Барои ҳамин ин ақидае, ки бояд ки мисол домулло аз инҳо маҳрум бошад, ино ақидаҳои ғалат ҳастанд. Агар мисол барои домулло ки ҷоиз набошад, барои шумо ҳам ҷоиз нест. Домулло мисол хоса ягон ҷинсаш аз ягон оташу аз ягон, мисол бигем, аз ягон моддаи дигар нест, инам инсон ҳастанд. Барои ҳамин он чизҳое, ки дар давраҳои пайғамбар буданд, онҳоро дар ин замонаи мову шумо истифода кардан надорад, шароиташ нест, маънӣ надорад. Дар давраҳои пайғамбари Худо мегӯяд, яъне чунон шахсоне буданд, ки ҳамин пӯстакҳое, ки мову шумо дар зери по мепартоем, ҳаминҳо либосшон буд. Яъне кадоми шумо ҳамона пӯшида метавонед? Наметавонед. Дар давраҳои ҳатто пайғамбари Худо асп доштанд. Ҳамон рӯз беҳтарини чизи савора асп буд. Пайғамбари Худо асп доштанд, аспа савор мешиданд. Агар ман фикр мекунам, ки ҳамин мошинҳои беҳтарине, ки алҳол ҳаст, ҳамино дар замонҳои пайғамбар мешуд, ҳар оина пайғамбар дар ҳамино савор мешуд. Ин гуноҳе нест. Пайғамбари Худо вақте ки агар дар як мошини беҳтарин бинишинад, ин ҷои гуноҳш нест охе. Ё мову шумо беҳтарини либоса бипӯшем. Фақат беҳтарини либос пӯшидану телефон доштану мошин доштан сабаби такаббурию мағрурӣ мову шумо нашавад. Ман мошин дорам, ман телефон дорам гуфтаву баъд сара баланд кунему дигар ягон одама саломам надиҳему парвои ҳеҷ кас накунем, инш дар назди Худованд хуб нест. Бозами ин қадар неъматҳое дошта бояд ки боз чӣ бошем? Одами оддӣ бошем, хоксор бошем, бо ҳама муомилаи хуб дошта бошем.